гули календула яке аз гулҳои зебои мавсими баҳор ба шумор меравад. ҳарчанд ватани ин гули ҳамеша баҳор аврупои ҷанубӣ мебошад, он қариб дар тамоми мамлакатҳои рӯи дунё парвариш карда мешавад. Календула растании яксола буда, тақрибан 7-8 намуди он дар кишварҳои гуногун мерӯянд. Дар Тоҷикистон гули календуларо ҳамеша баҳор ном мебаранд, ки дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ дар шароити гармхона ва берун аз он васеъ парвариш карда мешавад. Пояаш рости сершоха буда то 25-70 сантиметр қад мекашад. Гултоҷаш дар нӯги шохчаҳои паҳлӯӣ ҷой гирифта, гулаш зард, тухмаш дост ё нохуншакл аст. тухмиҳои гули календуларо аз аввали фасли баҳор то охирҳои тирамоҳ ба замин кошта, онҳоро дар чуқурии 3-4 сантиметр хокпӯш кардан лозим меояд. пас аз 8-12 рӯз аз тухм майсаҳо неш зада мебароянд, ки дар тамоми фаслҳои сол ҳатто дар фасли зимистон гул мекунанд. фақат тобистон дар ҳавои хушку сӯзон сифати гулкуниаш паст мегардад. аз ин рӯ ҷои онҳоро бо гулҳои бахмалак ва патуни иваз кардан лозим аст. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон гулҳои мавсимӣ шинонида мешавад, ки ҳусни шаҳр ва ҷумҳурии моро бениҳоят зебо мегардонад. яке аз онҳо гули ҳамешабаҳор календула мебошад, ки дар ҳама ҷои Тоҷикистон хуб нашъунамо меёбад. гули ҳамешабаҳор ватанаш аврупои ҷанубӣ мебошад, ки баландии он аз 25 то 70 сантиметр мешавад ва дар ҳама ҷои Тоҷикистон бо хубӣ нашъунамо меёбад. тухми гули ҳамешабаҳорро фасли зимистон, аввалҳои баҳор дар гармхонаҳо ё ки дар ҷойҳои кушод шинондан мумкин аст. гули ҳамешабаҳор тухмояш нисбатан аз дигар гулҳо каме калонтар мебошад. онро ҳатман тавсия дода мешавад, ки аз 3 то 4 сантиметр зери хок намоянд, то ки гулҳо хуб нашъунамо ёбанд. гулҳое ки мо дар гармхона шинондем, баъд аз 8 то 12 рӯз майсаҳо неш зада мебароянд. вақте майсаҳо неш зада баромаданд, баъд муддати 10-15 рӯз онҳоро ҳатман дар ҷои доимиаш кӯчат кардан лозим аст. гули ҳамешабаҳор календула яъне гуфтем дар ҳама ҷои Тоҷикистон хуб нашъунамо мекунад. онҳоро дар тамоми Тоҷикистон истифода мебаранд, ки дар вазъи гулҳои беор меноманд, ки дар ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон дар ҳама гуна хокҳо хуб нашъунамо меёбад. баъд аз 30-35 рӯз гулҳои календула яъне гулҳои ҳамешабаҳор ба ғурабандӣ сар мекунанд ва дар муддати 40-50 рӯз аллакай ба гулкунӣ сар мекунанд, ки ҳусни шаҳрамонро бениҳоят дар солҳои охир зебо карда истодааст. гули ҳамешабаҳор дар ҷои доимиаш агар дар заминҳои кушод мо шинонем, баъд аз 15-20 рӯз майсаҳо неш зада баромада, онро баъд аз 40-45 рӯзагиш бурда дар ҷои доимиаш ҳатман гузарондан даркор. яъне фарқат аз гармхона дар ҳавои кушод фарқият ҳаст. бояд хубтар мешуд агар мо дар гармхона парвариш кунем, онҳоро аллакай дар фасли баҳор дар моҳҳои март буроварда дар кабудзоркунӣ истифода бурда метавонем. гули ҳамешабаҳор ба нигоҳубини зиёд ниёз надорад, фақат обёрии саривақтӣ ва нури офтобро дӯст медорад. гарчанде ки он дар ҷойҳои соя хубтар инкишоф меёбад, бо вуҷуди он аз норасоии нури офтоб ба бемориҳое аз қабили малдиви хокӣ ва пажмурдашавӣ гирифтор шавад. илова ба нур, календула ба намӣ ниёз дорад. обёрӣ махсусан барои ниҳолҳои ин гул муҳим аст. гули ҳамешабаҳор ивазкунандаи гулҳои зимистона мебошад, ки дар ҳама ҷо гуфтем хуб нашъунамо мекунад. барои ҳамин гулҳои зимистонае ки ҷамъоварӣ кардем, гули ҳамешабаҳор яъне календула шинонида мешавад. гулҳои календула тарабботаш ба ғизонокии хок на он қадар зиёд аст. баъд ба обёрӣ каме беш муҳтоҷ аст, не ки обёрӣ зиёдам агар ки мо аз меъёр зиёд об мондем ва гули ҳамешабаҳор яъне ки ба решаи гули ҳамешабаҳор зарари худро мерасонад. яъне гул зиёд шуд, нафаскашии реша сус мешавад ва гул ба хушкшавӣ оварда мерасонад. хуб мешуд, ки
мутахассисоне ки ба ҳамин соҳа ҳастанд пеш аз ҳама хусусиятҳои биологии гулро хуб аз худ донанд ва бо он риоя намоянд. Яъне гуфтем ки гулҳое ки мо ҳаст гулҳои мавсимӣ ҳастанд ки талаботашон ба об кам аст, гулҳое ҳастанд ки талаботашон ба об зиёд аст, гулҳое ҳастанд ки рӯшноидӯстдор ҳастанд ва гулҳое боз мебошанд ки ба соя хуб нашунамо меёбанд. Бояд ки мутахассисоне ки ба ҳамин соҳа ҳаст бояд ки анамин чизҳои хусусиятҳои биологии гулҳоро бояд ки аз худ намояд ва ба он риоя намояд. Гулҳои календула гуфтем талаботаш ба об на он қадар зиёд аст ва дар фасли тобистон каме гулҳояш коста мегардад, аммо дар обёрии саривақтӣ онро агар хуб мо риоя кунем гули календула ҳамешабаҳор то охирҳои зимистон гул мекунад. То иваз кардани гулҳои зимистона шинодан он гулбасар меистад ва ҳусни шаҳрро гуфтем бениҳоят зебо мегардонад. бо пайдошавии майсаҳо дар 20-25 рӯзагӣ рустанӣ ба мухчабандӣ даромада баъди 30-50 рӯз гул мекунад. барои ба даст овардани буттаҳои калонҳаҷм ва серғизо дар оғози нашъунамо пояи асосии календуларо печондан лозим аст. агар гулҳои пажмурда сари вақт бартараф карда шаванд, давраи гулкунии календула то охирҳои тирамоҳ идома меёбад. барои ин хусусиятҳои биологии гулро донистан зарур аст ва дар фаслҳои тобистон гуфтем каме гулаш коста мегардад, яъне майда мегардад. барои майда шудан бояд ки мо обёрӣ ва гулҳое ки шукуфтанд аз шукуфтан боз мемонанд, яъне ки ба ғурабандӣ сар мекунанд. бояд худи гулҳое ки аз гул фаромада ҳастанд ҳатман гулҳои анамон ба ғурабандӣ сар кардан он гулҳоро бояд чинда гирем. вақте мо гулҳоро чинда мегирем умри гул дароз мешавад ва гулҳое ки нав мешукуфанд гулҳо калонтар мешаванд. яъне ки ано меваҳое ки дар гул ҳастанд, тухмиҳое ки ҳастанд онро ҳатман гирифтан накун, бо қайчи эҳтиёткорона гирифтан накун. боз гулҳое ки аз нав мероянд онҳо бо гулҳои бениҳоят зебо мекунанд. барои ин анамин гулҳое гуфтем аз гул фурмодаро ҳатман чиндан дар кор. пеш аз шинондани гули календула бояд ки мутахассисон диққат кунанд ба ғизонокии хок. пеш аз ҳама ғизонокии хок агар ки серғизо бошад гулҳои мо метавонанд ки муддати дароз ба мо хизмат кунанд. талаботи асосӣ барои нигоҳубини гули календула аз нармкунии мунтазам ва тоза кардани замин иборат аст. дар сурати риояи агротехникаи кишт тамоми сол гул ба сар меистад. маънои калимаи календула тақвими хурд мебошад. гули календула на танҳо барои ороиши кӯчаву хиёбон истифода мешавад, балки онро дар тиб ҳамчун гиёҳи шифобахш ба кор мебаранд. календула дар замонҳои пеш барои дарди сар, бемории чашм, табларза ва дарди дандон истифода мешуд. ҳанӯз дар асри 17 Николас Калпепер изҳор дошт ки гули календула барои кори мӯътадили дил хуб аст, аммо дорӯи махсусан муассир ҳисобида намешавад. календула ҳамчунин барои ихтилоли асаб, бемориҳои даҳон, бемориҳои узвҳои дарунӣ аз қабили меъда, ҷигар, гурда самаранок аст. онро ҳамчун дорӯи оромкунанда, балғамбарор, бедардкунанда истифода мебаранд. агар барои ғарғараи даҳон ва гулӯ 1-2 пиёла дар як рӯз 3-5 бор дар шакли гарм истифода кунанд, дарди гулӯ ва дандонро шифо мебахшад. гулҳои календула тақрибан 3% каротиноидҳо, флавоноидҳо, сапонинҳо, равғанҳои эфирӣ, қатронҳо, танинҳо, кислотаҳои органикӣ, ферментҳо, витамини С, алкалоидҳо ва дигар пайвастагиҳоро доранд.
календула бо дохҳои рӯй ба таври комил мубориза мебарад ва сурохиҳои пӯсти рӯйро тоза мекунад. равғани ин растанӣ хушбӯй мебошад, ки аз гули календулаи шифобахш гирифта мешавад. ин равған беҳтарин маҳлул барои нигоҳубини пӯсти нозуки кӯдакон мувофиқ мебошад ва инчунин ба пӯсти равғанин ва мушкилии пӯст таъсири судманд мерасонад. ҷудошавии равғанро танзим мекунад ва сурохиҳои васеъ шудаи пӯстро танг мекунад.